салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. салом алейкум муштариёни муҳтарам. این зардевориҳое ки мо дар инҷо нишон медиҳем барои муштариён, стикҳое ки онҳо доранд, ҳамин абойҳо доранд, аз тамоми стикҳои тамоми фирмаҳо фарқият доранд. аз фирмаи Эверест инҳо як рулон 10 метр буда, паҳноияш аз 1.6 иборат аст. 1 метр нархаш 150-160 сомон мебошад. ҳамин тараф ҳамаш аз ҳамин бурҷи магазин мағоза сар карда то он бурҷ ҳамаш бо як нарх, бо як сифат буданро ташкил медиҳад. намуди абоҳои мо аз хатти классика ва дигар намудҳои дизайнҳо гирифта шудааст. ман абой ҳамон нарх, ҳамон андозаро ташкил медиҳад. аз ҳамин бурҷ ин тарафи мағоза мойши барои шуштан имкон дода шудааст, ки тамоми абоҳое ки шумо харидорӣ мекунед метавонед бо фери ё ин ки бо мо собунова мегӯем, мисол намедонам бо лаҳҷаи шумо чӣ мешавад, бо собунҳо шуштан иҷозат аст, бо губка. як мағозае ки медарои мегӯяд бо шоткаи симӣ бушӯ, дурӯғ ай. бо губка имкон аст ки инҳоро тоза карда шӯ кардан мумкин аст. ман ин тараф аст, ман ин абойҳо инҳо ки ҳам гули зебо дорам, ҳам тамоми дизайнҳоро нархошон аз 230 сомон, 225 сомон то 250 сомон. ҳамун чида ман ин тараф мағоза бошад, тамоми зарравориҳое ки аз Кореяи ҷанубӣ оварда шудад, 16 метр мебошад, 15.5 метр дарозиаш ва аз 16.5 квадрат иборат аст. 16 нархаш бошад инҷо аз 300 то 350. ино худаш фақат нархш 320 сомон. Южна Корея. 53 сантиметр, 53 сантиметр аз давлати Чин. нархошон 65 сомон. 65 сомон. лекин барои сифатнокӣ бошад, беҳтарин сифатҳоро ташкил медиҳад. ман ин зардевориҳо бошад аз давлати Итолиё. итолиёвӣ буда 10 квадрат дарозиаш ва 70 сантиметр паҳноияш мебошад, ки 7 квадратро ташкил медиҳад. ман инҳо абоҳое ҳастанд, ки нархҳои инҳо 260-250 сомон мебошад. инҳо ҳам дизайнҳошон дизайнҳои итолиёвӣ мебошад. аммо абои худи абой ин абои Евростил итальянский вариант кардагӣ аз фирмаи Эверест. инҳо сифатҳои баланд доранд, сифатҳои хуб аст. ман инҳо ҳастанд. нархошон 250 сомон, 260 сомон, 240 сомон. ҳама хеле нархҳо ҳастанд. лекин аднатони ман ино метавонед бегул аднатони абоҳои хуб бо сифат мебошанд. ино ҳама ино 200 сомон ҳастанд. нархи ино 200 сомон. ҳаминҷо ҳар чизе ки мебинӣ ҳамаш нархаш 200 сомон аст. ҳаминҷо ҳар чизе ки ҳаст ҳамаш ҳамин нарх аст. премиум паталошни абое ки дар патало кашида мешаванд.
фирмаи Росио аз Россия омадагӣ подкраска ино ҳама подкраска ҳастанд ки метавонад ки то 5-6 бор аз боло ино яклух метавонад ки 1 сол баъд 2 сол баъд мисол метавонад бод рангаш эваз карда дигар краскаро ба ин вай кунед молидан мумкин аст як рулонаш паҳноиш 1.6 буда дарозиш 25 метрро ташкил медиҳад як рулон барои ду хона ҳам басанда аст ино 3D панелҳое ҳастанд ки дар даруни хона истифода бурда мешавад барои берунан не ҳамаш аз алибастр тайёр карда шудааст ки барои зебо кардани хонаҳои мардум беҳад чизи имконпазир аст мисол нархҳои онҳо 50 сомон як квадрат як квадратиш 50 сомон ҳамаш ҳаракати мешавад интихоб мекунед фарқ надорад краска кадагиш мисол краскаи мо барои реклама кардаги краскаи худашон мекунад устуҳо ҳар краскаи мо бе краска меспорем ман ин фаршҳои заминӣ ҳастанд ки ламинат мегӯянд мардум ино аз давлати хитой ҳастанд ки аслан сифати хуб доранд ҳама нархҳои онҳо 75 сомон мебошад размераш дарозиаш 1.20 паҳноияш 19.5 сантиметр мали ино ҳастанд ҳама аз давлати хитой ҳастанд мали ино бошад италиянски ҳастанд ино бо аз ино фарқият доранд ки як квадраташ 95 сомонро ташкил медиҳад сифатош инош 0.8 миллиметр аст ғафси талшина мегӯянд ана 0.8 сантиметр мебошад ино бошад 0.7 гарчанде инҷа 0.8 гуфта мисол реклама мешавад ҳаққони ин 0.8 не 0.7 мисол багетаҳое ҳастанд ки аз душанбе не балки онҳо ҳама аз ман инҷа нависта шудааст Полша борҳои Полша ҳастанд полски багетҳое ҳастанд ки мардум хафак ё плинтус паталог мегӯянд сифатҳои хуб доранд гарчанде ман дар хонаҳои мардум мебинед ки стикои мани ин ҷоҳояш ҳамаш ҳуй мешаванд дар як сезон ба тобовар нестанд барои гармию хунукии замон аз ин ҳисоб инҳо ҳама хеле ташкил кардаанд ки ҳамаш аз қоидаҳои гостандӣ гузашта шуда гостандарти стикояш ягон беҷо шуда надорад ҳам тоқати гармиро дорад ҳам тоқати хунукӣ ҳамин гуна бо чизҳое ҳастанд ки магазинҳои мо дар тамоми ҷойҳои ҷумҳурӣ ишғол карда ҳаст дар тамоми ноҳияҳои тобе мисол мо дорем дар Бадахшон Куллоб Восе Данғара Қурған дар ҳамаи ҷо ҳамин чизҳоро ҳамин магазине ки Эверест ҳаст беҳтарин фирмаи Тоҷикистон ҳамаи ҷо мо вай ҳаста магазинҳои мо ҳаста мағозаҳои Эверест метавонанд мардуми Бадахшон харид кунанд бо нархи дастрас мардуми Данғара Данғара мардуми Куллоб Куллоб мардуми Регар аз Регар ҳарҷо нархи мо ягон грамм аз душанбе фарқият надорад ҳамаш як намуд нарх аст дар ҳамаи ноҳияҳои тобе қимат гуфтани гап барои нархи мо магазинҳои мо ба қимат фурӯхтан мумкин нест мо наметавонем ки қимат фурӯшем размери стандарт 2 метр нархошон инҷо нархҳо айрӯи чизошон гирифта мешавад аз 8 сомон аз 7 сомон сар мешавад то 17 сомон 18 сомон боҷа чанд намуд намунаҳое ки инҷо ҳастанд чанд намуд намунаи дигааш инҷо нест ки то 18 20 сомону 25 сомонаш ҳам аст мо аз сабаби он ки мардум инҷа кам харидор мекунад ҳамн ҳисоб наовардем ҳамн чизоро чизое ки размерҳои дигар размерҳо ҳастанд дар ин магазин аст дар ин мағоза ҳамаи қандилҳои давлати хитой мебошад бо ҳама патронҳои сифати хуб музакказ кардагӣ инҳора патронҳое ҳастанд ки мисол дар 2 бор 3 бор лампочка мондан ё чиз мегӯянд қандилҳо патрон аз кор мебароянд не ки ин қандилҳо онҳое нестанд ки аз кор бароянд мисол тобовар кардагӣ ҳастанд бо сифати хубу аъло ман инҳо ки нав бор омадагӣ аст ман инҳо як қандилҳои хуб кардагӣ бо заказ кардем чуне ки мардум худаш мехоҳад қандили Шанел
و دیگر دیزاین های هستن که ما زکات کردگی هستیم اینها رو نه سبیرت کردیم نه برد اومدگی کاری که میکنیم فقط برای مردم است که مردم در شراست کنه نرخ اینجا از 300 سومون از 100 سومون قندیل داریم تو 850,000 سومون من گلاگین های هستم که در مغازه ما بهترین گلاگین ها هستن اینا اصلا از شیشه عبارت هست با هست اینجا مثال نرخش ارزانتر از 30 سومون سر میشد مثال اینجا از 20 سومونه 22 سومونه اینا پلاسماس هستن هم مردم همه چیز رو درک کردنشون مشکل میشد که پلاسماس از شیشه فرق نمیکنه برای همون جایی میبینم من اینمو 55 سوم میگم این شی تازه است تازه شیشه وقتی که ما 55 سوم میگیم برای کلین قیمتی میکنن میره جای دیگر مثال میتونن همینو میبینن ارزانتر و پلاسماس اورکس کیلو هست من این بمونند من این اورکس کیلو هست 40 سومون است این اورکس کیلو هست من این باشد این پلاسماس هست این با ارزانتر است اینا فقط از واتاشون نرخشون فرق میکنه از شیشه هاشون که یکی از پلاسماس یکی از اورکس کیلو یکی دیگر میباشد شیشه از شیشه عبارت هست هر چیزی که کچلش خوب باشد بسیار قیمتتر میشه من اینا 45 سومون هستن اینا چند 3 پلاژن میشد از 3 پلاژن عبارت است من این گلاگینو همه این نمودی گلاگینایی که مردم باید دسترس کنه ایرو من اینا هستن همه نرخو اینا 35 30 سومون من اینا هستن 55 سومون است من این بلوگی هر کدومی که از شیشه عبارت است 55 سومون با ارزانتر میشه انا میتونم که تو 5 سوم 6 سوم میتونم ارزان کنم من اینا باشن 45 سومون هستن من این گلاگینو من از این طرف هست بود من اینا 25 سومون هستن من اینا هستن 30 سومون 25 سومون هستن من اینجا هست 45 سومون این مغازه که اینجا شما میبینید این در ناحیه وحدت کوچه رودکی با گفتی مردم بازار میبل دوم با نام دومی اولیم گفته مشهور است در وحدت انا در نزد بازار استانسر نمره ما میباشد 906 333 191 با هست 908 00 89 90 هر کدام نمره بسیار برای وی هستن میتونید زنگ زنید дӯстони азиз раҳмат барои дастгиритон нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментаре нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат аз шумо боша якта лайк саломат бошед